ассалому алайкум бародар, як эълон мекунӣ кастапаром доктор Бахтиёр ба Москва омад бародар. бародар Бахтиёр, мебинам яку якбора ба мисли барф ба замин фуруд овардӣ. бародар, мегӯянд ки дигар дар замин ягон беморе намондааст ки табобат накарда бошӣ. бародар, доктор ӯи нест ки дигар танҳо уколи гарм гузаронад, балки доктор шахсест ки баъд аз табобат карданаш одам на танҳо дар рӯи замин, балки ба осмон парвоз мекунад. бародар. салому алайкум дӯстони азиз, ман доктор Бахтиёр аллакай дар Москва кораму сар кардаем. бародар азиз, грижа миён дорӣ, устаханроз дорӣ, протруз дорӣ, сколиоз дорӣ, марҳамат, номеро дар рӯи навор 924 марҳамат занг занед. касоне ки мехоҳанд адрес биёванд дар комментария доктор Бахтиёр бинависед, лайк бижихем, мо роҳӣ мекунем адресора. худо нигаҳбонтон бошад, бо қид панаҳи худо.